салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтиҷи. имрӯз мо дар шаҳри душанбе бозори кӯшониён қарор дорем. ба шумо нархнавоҳои ҳамаи намуд абойҳо. Абоё мо 10 метрай 5 квадрат баруш 53 винилови абояй. Наё вариантҳои залан, байнаи вариантҳо ҳастай. Ин тараф офисни вариантҳо, калидорни вариантҳо однотониё дорад. Видео абой барои зал. Ин тараф дорем варианти калидор, варианти спальни. Ин тараф дизайнҳои хай-тек дорем. нархҳои жидкабой ва дар бораи он жидки абой барои тарзи истифода бурданаш ҳамин аст ки ҳамаи намуд люстра, яъне қандилҳо, выключателу разведкаҳо, прожектор, галоген, плафон, галогенҳои турбагӣ, лампочкаҳои шланги ва дигар чизҳоро галп мезанем. видеоро то охирша тамошо кунед. дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шаведу я лайк қади дастгирӣ кунед дӯстони азиз. нархнавоҳои бисёр чизҳоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. гузаред тамошо кунед. агар ай канал наёфтед ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз. Абоё мо 10 метрай 5 квадрат баруш 53 винилови абояй 6 сомона. Айнаи тараф бошад 10 метрай 10 квадратай баруш 106 220 сомона сатфоиза моишия. моли куҷоа? Ё моли Россия накаҷи. Айна ёш 150 сомон, ём 10 метрай 10 квадратай, ё полмоиш. 150 сомон ки абоё ам. Ём ҳамаи сатфоиза моишиам чанд намуд дорем. Ём ҳамаш российскиам. Ё 250 сомон ҳастай, 180 сомон ҳастай, 200 сомона ҳастай. Ё ҳамаш 10 квадрата накаҷи. Ин тарафи наи вариантҳо дорем. Наё вариантҳои залан. Ё ҳамаш 10 квадратай ҳамин тараф. нархош Ям 106 сомонай. 220 сомонай. Бо харидоро биён арзон меша. Байнаи вариантҳо ҳастай. Ё 200 сомония. 200 сомония. Ям российский. Ин тараф офисни вариантҳо, калидорни вариантҳо однотониё дорем. Чанд расветкан. Ям 10 квадратай 220 сомонай. Ё 130 сомония. Меглои нав омадагӣ ҳамаш. Ҳамон 130 сомон 10 квадрат, а? 10 метрай 10 квадрата. Бараш 106 ҳамаш я размер меша каҷон, фақат як чӣ фарқ дорад? 15 метра меша, 10 метра тамом. 15 метра ҳамаш хитоия. 10 метра российский. Ряд полна як хел на. Ё 130 сомона полмоиш ян ҳамаш. Диши шабай фризлинан ё. Ана ё одно. Ё шам ҳамаш ҳамин нарха. 130 сомай полмоиш яй. Фризлинай материалш. Ҳамаш я нарха. Не, и тараф 200 сомония. Ё 100% моиша ё. Ё чанд ки? Ё 200 сомон. Не варианто. Не тараф дизайнҳои хай-тек дорем. Не варианто. Калидор, офис, детский. Ё 230 сомона. 100% моиша 10 квадратан. Не дизайношам шо. Бо ин тараф дорем варианти калидор. Не ём 10 квадратай 100% моиша бо берасхода. Ё чандай? Ё 230 сомона. Бо ин варианта ҳастай. Ём хай-тека. Ём аш 10 квадрата 230 сомон 100% моиши. Не ёшам хай-тека. Ҳамон нарха ки? Исамаш я нарха. Не варианта ҳастай. Ёмаш новинка омадагӣ. Ҳамаш чанд расветкагӣ доро. Ана ё фарқ на. Ём 230 сомон. На варианти спальни. Ём 10 квадратай 100% моише. Не ё ҳастай абоёи декор қатӣ ҳастан бо. Не ё. Чӣ қатӣ? Декор қатӣ. Гулшай бо однотони заминаш ҳастай. Ним девора дика мезанад, ним шай дика. Ё 230 сомон. 230 сомон. این طرف هم همچنین 230 تومن.
3D обои барои зал. Неям 10 квадрата. Не вариант ҳастай. Барои спальни. Сумош ҳамон сумо. Ям дусатсис маё. Не, ям матхшруа. Бой неё ҳастай барои болои диван мезанам. Ранги фотообой. Тарафамаш варианти зала. Нарху 230 сомон аст. Бо харидоро биён арзон меша. Ё 10 метр 5 квадрата. 10 метр 5 квадрат. Сатфоиза моишина ки моли хитоя. Чанд сум гуфти? 65. Ҷо мамун нархя? Моишам мустама я нархвай варианти кухни. Калидор. Ина ё 15 метра. Ё пад краска ё мезани бай болош метони ҳафт бор краска кини эмоция ҷазир шаварда. Ё каталог дам мешавам ба. Ё мамун нархя? Ё. 15 метро 75 сомона. 7.5 квадрата мегира. Ёш ҳамаш 5 квадрата. Не, ё барои 65 сомона ё калидор да кухни да. Не, ё хайтек аст. Не, не астан да. Не, абои бер аст ход. И апам дар раҳмати калон ҳама шахшро карда фаҳмонда. Дӯстони азиз, ягон саволи иловагӣ дошта бошин, инами магазинда чизе дар кор шудагӣ боша, инами номерда занг занед, пурсед. ана ин жид ки абой барои тарзи истифода бурданаш ҳамин аст ки ана метавонед ки дар мақсад болои шикатур, дар болои дсп, дар болои ҳама чизе ки ҳаст метавонед дар ҳама ҷо истифода баред. Ягон чиз зарурият нест, фақат киле худаш дар дохилаш ҳаст, фақат об дар кор барои омехта кардан ва истифода бурдан. ҷиҳатҳои плюсаш, вариантҳои плюсаш бисёр аст. Мақсад ки зимистонда гарм мегирад, тобистонда салқин мегирад. Истеҳсол ҳамун чизе ки пайдоишаш аз пахта ҳаст, тоза пахта, ягон чи гӯем химия чизи вай надорад. Ана барои саломатиам фоида дорад, мақсад чизи зарарнок, яъне химия надорад. Баъд ода чӣ хеле об раса? Намнокида не, намнокида намеша. Намеша. ин фақат барои даруна да гӯем, барои дуруни хона истифода бурдан. Мақсад мешавад ки ҳар гуна мана расмҳо ҳам созӣ мешавад ки умуман чизи хуб аст, чизи беҳтарин аст. 3 сол шуд дар бозори Тоҷикистон ҳаст гӯем ҳамин чиз. Ин намудош ҳаст, килош 45 сомон, 1 килош 4 то 5 квадрата мегирад. Ҳам ҳаст дар лимчак, як лимчаш 4 кило. Нархаш 180 сомон. Бо ҳаст дар одноразови сатилои пластмассида 3 кило ҳаст, нархаш 170 сомон. 14-15 квадрата мегирад. Ина ин сатило ҳастай 3 кило дарунашда карочи 15 квадрата мегирад, нархаш 170 сомон. Ин чанд намудош аст? Ана ино айлинчо баромадагӣ, ино нархошон, оптои нархашон аз 130 сомон. Аз 130 сомон сар мешавад, боло рафтагӣ то 180 сомон як лимчаш, 5 кило вазнаш, ай 18 то 20 квадрата мегирад. бо ина ин намудош ҳаст. Ин намудо мана лимчош дарунаш ба ришта ҳаст, майда майда. Ино нархошон аз 155 сомон то 220 сомон. Ино як лимчаш 4 кило дорад, ай 12 то 15 квадрата. истеҳсоли Узбекистон. Ҳамаш истеҳсоли Узбекистон. Ин намудош фирмаи Мегастар, производствои Узбекистон, беҳтарин завод дар Узбекистон аст, калонтарин заводи Узбекистон. Зиёда аз 1000 намуд рангош ҳаст. Ин нархош 180 сомон, 4 кило, 18-20 метри квадратиро мегирад. Суроғаи мо шаҳри Душанбе, бозори нав, бозори Кушониён, дуюм этаж, панҷум бино, мағозаи 1083. Метавонед ҳам бо тариқи
як лухт ва чакана ҳаст. Раҳмати калом. Якимги болуш 9950 сомон. Чанд чӣ дорад? Вай шаштагай 950 сомон, сетагай бараш усудалши 800. Значит то охирам 800 мерава. Аҳа, инами зардо? ин зард 1300 мешавад, 1100 мушавад. иша ҳеҷ фарқ мекунад. Чӣ фарқи аз чие? Як ҳаштага, як шаштага. Ман он да тага аст 400 сом. 400 сомон? Ҳо. Як таго аст 280 сомон. Як таго. Инами нам. Ҳо, сиёш, сериш, сафедаш. 100 чанд гуфти? 280 сомон як таго. Иш 2300 сомон. Ай худаш 75 бо то 80-85 аст раз. Инами қимат шагабдане ку? 5500 сомон. 3 метр мешавад. Агар лесин аям боло, агар лесинса сабирач кем 2 метр 80 сантиметр мешавад. Агарам хе просто так шам хел боронак сарти 3 метр мешавад. И 4800 қати баргиш. Ҳарлаш. Инами ҳардушам? 4800. Авайш 3800. Ушам 3800. У гиришдаги. У майдаш 1100 сомон. Сафедчам ҳаст, сиёшам, зардчам. И датага 180 сомон. Иш 130 сомон. Инами ё 280. сетагаш. 280. Ҳар сешам? Ҳо. Ман он сетагаю параги 250 сомон. Инами боло дорад чӣ? Ё 580 ям. Круглиё. 450 ай круглиш 10 сомон фарқ мекунад. 10 сомон фарқ мекунад ай кругли. Вай ҳам сиёш ҳам ҳаст 1200 сомон ай. Инами шаштага? Вай шаштага 550 сомон. Сетага? Сетаго нархи сетаго 280 ям. Вай 1450 сомон 450. 1450. Круглиё 850 ям. Вай 5 тага 280 сомон. И 8 тагай 850 сомон. И 1100 сомон. Зарчам ҳаст, майдошам ҳаст. Инами не зардушам? Ҳо, и майдаша. Чандаи? И 750 сомон. 550. Инам ҳамон чӣ? Ҳо, на, и просто светиш дига. И 1800 сомон. 1800 сомон? Ҳо. Ҳардаш 1800 ям, аву сиёш 1950 сомон. Вай бо тагш гирон мешавам, курсай тагш. Ин сафед агар зане? Не, вай сафед 1400 сомон ай, у майдаш 1200 сомон. На пара сафед майдаш ҳам аст. Чанд гуфти нақша? 1200 сомон. Инами ё. И 1450 сомон. 1450 ям, и свети сафед ҳам мешавам. Ҳам калон ҳам свети сафед меша рангами. Ай тоби дига. Як, ду, се, инами чорта. 850 ям. Аҳа, ин майда? Вай 850, у 1450. Фаҳмон. Ана иш. И 2300 сомон. Се этажа. Иш. Иш ҳам ҳамин нарх. Ай друзак 1800 сомон. Дута майда? 850 ям. Я нархҳои ҳастанд ки бо арзон мешаванд. Хайтекои паталошни 650 сомон не майдакша ё 700 ям. Инам майдо? Ҳо, 650 ё. Уно 750. Не сиёшам датаи сиё қати сафед 750, уно датаи боло қати идил 850 ям. 3-4 палажани мешаванд, палажани начник доранд, зард мешаванд, сафед мешаванд, зарди сафед аҷа мешаванд. Пул доранд, кам паст кардан мешавад, бо баланд мекунӣ. Кадом палажани якка қадам махмула, ҳамон палажани мемониш.
ин прожекторо ай 150 ватта аст, 100 ватта, хуб 600, 500, 450 ватта ҳаманондаш аст. 150 сомон 100 чай, 150 200 сомон, 500 ватта 700 сомон, хуб ну 500 4 кунҷаша. Бо инаҷа 400 ваттош аст. 400 ватто 550 сомон. Ё галагино ай хуб ай 15 сомон сар мешаванд то 135 сомон, 140 сомонаш ҳам аст. Инаи сетаи боло ва ё 45 сомон, инаи сетаи поён 18 ё 65 сомон. як донаша? Ҳо донаш. Инаи 35 сомон. Ай инаиҷа то инаиҷара 28 сомон аст. Ин лампочка ин плафоно 20 ватто 45 сомон, авай 30 ваттош 95 сомон. ин 110 сомон аст. Баъд филми 1962 аст галагино 130 сомон я. ё 35 сомон я. арзон шамо я 35 сом 15 сом мепара. Баъд галагино шамилакдорам ҳаст. Шамилакдоро 75 сомон аст. ё турбагӣ меган галагинои турбагӣ инаи майдакиш 180 сомон аст. Ав калонаш 450 сомон. Галагинои хайтаки дитага 85 сомон аст. сетагаш чи? Сетага 140 сомон. Фирма Нура турки 5 сол кафолат дорад, розеткаи зазимлени дорад 14 сомон, айнаи дитагаи безазимлениш 15 сомон. Баъд инаиё свети малоши нархи ҳам бай хеле рамкои светнои дорад, рамкои светнои 8 сомония. Хоб баъд инаи сафеда ҳамон нархи просто дизайнаш чоркунҷа иш полкруга. Баъд инаиҷа сиёҳош аст. Сиёҳи гирдаш хеле золотисти бу, инаи бежевиш аст. ин нархҳои ё 21 сомон розеткаи яктагаша, баъд 25 сомон розеткаи дитагаша. Инаиҷа дига светош ҳам ҳаст. Свети золотисти ба қатъи инаи свети сери. ё ҳамон нархи ҳамон уан 21 сомон вайша, 25 сомон дитагаша. Инаиҷа розетка выключателои подразделники чоркунҷа. инаи сафедош арзонтара, ё 28 сомон сар мешавад, ё 45 сомон, ё 110 сомон. ин светош нархи ҳам меояд. 45 сомон сар мешавад. шлангои 8 сомон сар мешавад. Инаоҷа 8 сомонаш аст. Ва инаиҷа 16 света дорем 20 сомона. Хоб инаиҷа дорем инаиё ҳар чанд сет чи сети мақулатон ҳаст. Мақсад ё 15 сомон. алишкада меша светоша? О, ба пулт қатъия 16 сеташ пул дорад, алишкадан мегирем. метрш 16 сомон? Не, ва 16 положение мешавад, метрш 20 сомон. Инаи 30 сомон дирадаша, 16 положение мешавад ва ярад лампочка дорад, иш дирад лампочка дорад. Инаиё ҳам фасада мешавад, ҳам внутрнида. Инаиё метрш 45 сомон, 40 сомон мешавад. Ва инаи нионо аст, 32 сомон нионо. Бо инаҷа се положениягаш ҳам дорем. Се положение мешавад, мекиши гирон мекунӣ сафед мешавад, зард мешавад, мекиши гирон мекунӣ кабуд мешавад. Метрш 22 сомон аст. дӯстони азиз, ин ҳамин магазинда чизе дар кор шудагӣ боша ё саволи иловагӣ дошта бошен, марҳамат ин ҳамин номерда занг занед. ина дӯстони азиз, набори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, саломат бошед.